Бародарони азизу бузургвор, дӯстои Худо ҳикоят мекунанд, ки як ҷавоне буд, одати доим гуноҳ кардан дошт, яъне гуноҳ тарк карда наметавонист. Мисли баъзе ҷавонҳои мо мегӯянд, ки ман наметавонам баъзе гуноҳ тарк кунам. Ин ҷавонам чунин буд, мега гуноҳ тарк, яъне гуноҳ бас карда наметавонист. Рӯзе назди ҳазрати Султон Иброҳим ибни Адҳам омад, дар назди ҳазрат нишаст, гуфт: ай устод, гуфт, ман як инсони гунаҳкор ҳастам, як инсони гуноҳкунанда ҳастам, ман наметавонам ки гуноҳ тарк кунам, гуноҳ бас кунам. فأوصني, ай ҳазрат, гуфт, ай устод, мана насиҳат кун, ман чикор кунам, ки дигар гуноҳ накунам? Ҳазрат мега, ягон сухани бад, ягон сухани сахт барои вай нагуфтанд. Гуфтанд: дар наздум бушин, фарзандам, гуфтам, дар наздум бушин. Дар наздаш нишаст, гуфт: писарам, гуфт, ту наметавонӣ гуноҳа бас кунӣ? Гуфт: ҳазрат, наметавонам. Ҳазрат гуфт: майлаш, гуноҳ кун, бачам, гуноҳ кардан бигир, аммо барои гуноҳ кардан, гуфт, панҷ шарт дорӣ. Агар ҳамин шартҳоро ба ҷо оварда бутонӣ, марҳамат, гуноҳ кун, ягон кас ҳақ надорад туро аз гуноҳ кардан манъ дорад. Баъд ин ҷавон мега, хеле хурсанд шуд, гуфт: роҳи ҳалш будааст, роҳ будааст барои, яъне иҷозаташ. Гуфт: ҳазрат, шартҳо чӣ ҳастанд? Ҳар шарте боша, аз дасти ман меояд, ман ҷавони ба ғайрат тавоно ҳастам. Ҳазрат гуфт: писарам, гуфт, якум шарт барои гуноҳ карданат ҳамин аст, ки бара дар ҷое гуноҳ ку, ки Худованд тура набина, Худованд ҳолати гуноҳ кардан та набина. Ин ҷавон мега, каме фикр кард, гуфт: субҳон Аллоҳ, ай устод, гуфт, ай ҳазрат, чунин ҷо вуҷуд надора. ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Мисли Парвардигор чизе нест. Худованд ҳам шунавову ҳам бино ҳаст, ҳама чиза дар ҳама ҳолат мешунава ва ҳама чиза дар ҳама ҳолат мебина. Чунин маконе, ки Худо набина, чунин макон вуҷуд надора, гуфт ҳазрат. Ҳазрат гуфт, ки фарзандам, гуфт, вақте чунин макон вуҷуд надошта боша, бояд гуноҳ накунӣ. Бародари азизу бузургвор, шахсияте ки имрӯз ману шумо ҳам бошем, гуноҳ мекунем, дар ҳар ҳолате бошем, ира аниқ будонем, ки лаҳзаи гуноҳи моро Аллоҳу Раббулъоламин дида истодааст. Фикр кун, ки оё дар маҳзари Парвардигор чӣ навъ гуноҳ мекунӣ, чӣ навъ дар маҳзари Парвардигор гуноҳ мекунӣ. Ҳазрат аз ӯ ҷавон пурсид, гуфт: фарзандом, дар назди падарат гуноҳ карда метавонӣ? Гуфт: наметавонам, ҳазрат. Дар назди бародарат гуноҳ карда метавонӣ? Гуфт: наметавонам. Дар назди дӯстат гуноҳ карда метавонӣ? Гуфт: ҳазрат, наметавонам. Гуфт: ба чӣ хотир наметавонӣ? Гуфт: аз онҳо шарм медорам, аз онҳо метарсам. Ҳазрат мега, ба сӯи ин ҷавон гуфт: ай ҷавон, гуфт, вақте ки аз падару бародару дӯстат шарм будорӣ, аз онҳо бутарсӣ, чӣ навъ ту аз Парвардигор шарм намедорӣ наметарсӣ ва дар маҳзари Парвардигор гуноҳ мекунӣ? Якум шарт ҳамин аст, бародари азиз, биёв ҷоеро, ки яъне Худо туро набина, гуфт, бира гуноҳ кун. Яъне чунин макон вуҷуд надора. Мо ҳар ҷое бошем, Парвардигор моро мебина. Дуюм шарт, гуфт, барои гуноҳ карданат: вақте ки гуноҳ мекунӣ, аз рӯи замини Парвардигор берун баро, ҷое бира, маконе пайдо ку, ки молику соҳиби уҷа Худованд набоша, яъне соҳибаш ғайруллоҳ боша, ғайри Аллоҳ боша. Ин ҷавон мега, каме фикр кард, гуфт: устоди бузургвор, чунин макон вуҷуд надора, чунин ҷое, ки соҳибаш ғайри Аллоҳ боша, вуҷуд надора. Раббулъоламин дар Қуръон мега: لله ما في السماوات وما في الأرض. Аз Аллоҳ ҳаст ҳар чизе, ки дар замин, ҳар чизе, ки дар осмон ҳаст, ҳама соҳибу моликшу Аллоҳ ҳаст. Ғайр аз Аллоҳ дигар ҷое нест, ки яъне молику соҳибаш ғайри Парвардигор боша. Ҳазрат гуфт: вақте чунин макон ки вуҷуд надошта боша, гуфт, фарзандум, гуфт, бояд гуноҳ накунӣ. Гуфт: сеюм шарт барои гуноҳ карданот, гуфт, майлаш, вақте ки гуноҳ мекунӣ, сеюм шарт ҳамин аст, ки аз ин неъматҳое, ки Худо халқ кардааст, аз инҳо нахӯр, аз неъмати Худо нахӯр, аз оби Худо халқ карда нанӯш, аз ин ҳавои Худо халқ кардааст ҳаво, яъне нафас накаш. Ин ҷавон гуфт: субҳон Аллоҳ. Гуфт: ҳазрат, гуфт, маҳол аст. Гуфт: бира, аз ҷое ризқ пайдо кун, ки холиқу халқкунандаш ғайри Худо боша. Ин ҷавон гуфт: ҳазрат, чунин, яъне мавҷудот, чунин неъмат вуҷуд надорад, холиқи ҳама Худо ҳаст, ҳамаро Аллоҳу Раббулъоламин халқ кардааст. Гуфт: фарзандум, вақте ки чунин, яъне ризқ, чунин рӯзӣ, чунин хӯрока пайдо карда натавонӣ, бояд ки гуноҳ накунӣ. Баъд аз он гуфт: фарзандум, Чорум шарт барои гуноҳ карданот, вақте ки дар рӯзи қиёмат дар маҳзари Парвардигор мехезӣ, Худованд номаи аъмолта дар дастат медиҳад ва барот амр мекунад, ки اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Раббулъоламин мега: бухон китобта, дар дунё чӣ кор карда будӣ, ибодату бандагӣ кардӣ ё гуноҳ, бухон. Имрӯз ба нафси худат кифоя кун, имрӯз барои ту рӯзи ҳисоб аст. Ҳазрат гуфт: ай ҷавон, вақте номаи аъмолта хондӣ, дар назди Худованд бугӯ: ай Парвардигори, гуноҳҳоро ман накардам, инҳоро дар ҳаққи ман туҳмат кардан навиштанд, ин гуноҳҳоро ман кардагӣ нестам. Инкор ку, яъне гуноҳта ба гардан нагир. Ин ҷавон гуфт: субҳоналлоҳ. Гуфт: ай ҳазрат, ин маҳол аст, номумкин аст. Раббулъоламин дар Қуръон мега: اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Мега, рӯзи қиёмат рӯзе ҳаст, ки Худованд даҳанҳои мардума муҳру печат мезанад. Даҳан маҳкам аст. Дар қиёмат ин даҳон дига суҳбат намекунад, бародари азиз. وتكلمنا أيديهم, Раббулъоламин мега, гап мезана ба мо дастои мардум. وتشهد أرجلهم, шаҳодативу гувоҳӣ медиҳад дар назди мо поҳои мардум. بما كانوا يكسبون, ба он касбу амале, ки дар дунё карда буданд, дар дунё доштанд. Яъне ки дар назди Худованд дигар даҳон суҳбат намекунад. И ҳазрат гуфт: ай ҷавон, вақте ки дар назди Худо инкор карда натавонӣ, бояд гуноҳ накунӣ. Гуфт: панҷум шарт барои гуноҳ кардани ҷавони муҳтарам ин аст, ки агар гуноҳ мекунӣ, гуфт, дар рӯзи қиёмат, вақте Худованд ҳукм кард, ки ин гунаҳгор аз сӯи дӯзах бубаре, малоикаҳои азоб вақте тура кашон кашон маҷбур ба сӯи дӯзах мебаранд, он лаҳза ту яъне дӯзах рафтана ба гардан нагир, бизан, худро аз чанголи онҳо халос кун, бугӯ: ман розӣ несту, ман дӯзах намеравам. Мега, ин ҷавон гуфт, ки субҳоналлоҳ. Гуфт: ҳазрат, ин номумкин аст. Он малоикаҳо бисёр малоикаи бадҳайбат ҳастанд, бисёр малоикаҳои бераҳма ҳастанд, ки ягон зарра дили онҳо барои инсони гунаҳгор намесӯзад. Аз чанголи онҳо ягон кас худша халос карда наметавонад. Ҳазрат гуфт: фарзандон, вақте ки ин панҷ шарта ба ҷо оварда натавонӣ, бояд ки гуноҳ накунӣ. Яъне ки мо шумо ҳам, бародарони азизу бузургвор, вақте гуноҳ мекунем, ин насиҳати ҳазрата, ин панҷ шарте ки гуфтааст, ягон каси мо шумо ба ҷо оварда наметавонем, бояд ки гуноҳ накунем. Бояд ки яъне ки доим чикор кунем? Аҳли ибодат, аҳли тоат, аҳли зикр бошем ва аз он хотироти талх, аз он гуноҳҳое, ки дар ҳаёт кардем, аз таҳти дил назди Худованд гиря кунем ва тавба дошта бошем.